ассалому алайкум бародарони азиз, тамоми мардуми Тоҷикистон, хоҳарон, модарон ва ғариббачаҳое ки моро гӯш мекунеду тамошо мекунед, ба худо ёдтон кардам. мо бо шумо зинда ҳастем ва аз даргоҳи худованди табараку таъоло талаб мекунем ки шуморо дар паноҳаш нигоҳбон бошад ва дар кори шумо, дар касби шумо баракат ато кунад ва ҳамеша ба ватани ҷону ҷони худатон бо киссаҳои пул аз пул баргардед ва пеши падару модаратон. ва инак якчанд қиссаҳое ки барои шумо нақл кардем, ин як меҳрубонӣ нисбати шумо буд ва он қиссаҳое ки ҳар яке шумо гӯш мекунед ва пеш аз ҳама аз шумо узр мепурсем агар дар ҷои хатогии бошад, дар ҷои ягон сухани ноҷое гуфта бошем, аз шумо бахшиш мепурсем ва ин қиссаҳоро ки мо аз китобҳо мехонем ба мо равон мекунанд ва барои шумо бо тарзи як меҳрубонию бо як тарзи гуфторе ки мо онро таҳия мекунем ва ба шумо нақл мекунем. ва инак имрӯз боз як қиссаи дигаре аст ки қиссаи духтарча бо модараш. модаре як духтарчае дошт. духтарчааш тақрибан 3 сола буд. 3 сола буд, зиндагиашон хуб буд ва ногоҳ падари духтарча аз дунё мегузарад ва чанд солҳо мегузарад, духтарча 5 сола мешавад ва ҳамеша падарашро суроғ мекард, мегуфт ки падарам дар куҷост. модар хаб менишаст ва сухане намегуфт. рӯз ба рӯз мегузашту, сол ба сол мегузашт, духтарча калон мешуд ва рӯзе модараш духтарчаашро дар сари зонуаш мешинонаду мӯйҳояшро сила мекунад. духтарча бошад бо сухани маҳине бо модараш мегӯяд: модарҷон, модарҷони ман. модар бошад: лабай духтарҷон, лабай, чӣ гуфтание дорӣ? ҳа модарҷон. модарҷон, аз шумо як чӣ пурсам? пурс духтарҷон, чӣ мепурсӣ? модарҷон, шумо маро аз мағоза харидед? модар бошад хаб менишинаду мегӯяд: ҳа духтарҷон, аз мағоза харидам ман туро. маро қимат харидед ё арзон харидед модарҷон? қимат харидам. қимати бениҳоят қимат харидам духтарҷонро. фаҳмидам модарҷон. чиро фаҳмидед? пулатон нарасид? не, расид духтарҷон. ки ман туро харидам. ман медонам модарҷон, шумо пулатон нарасид ки ба ман падар харед. модар бошад ашкҳои чашмаш равон мешаваду зиқ мешавад. бародарони азиз, ҳамин хел оилаҳо бениҳоят бисёр ҳастанд. худованд ҳар як оиларо, падару модарашро дар сари фарзандояш нигоҳбон бошад, меҳрубон бошад. падарое ҳастанд ки писарҳояшонро, духтарҳояшонро суроғам намекунанд ва оилаҳое ҳастанд ки барои талоши фарзанд ҷон мекананд ки соҳиби як фарзанди зебое бошад. бародарони азиз, ҳамеша фарзандони худатонро суроғ кунед. бо фарзандонатон гап занед ки онҳо донанд ки мо падар дорем. мо хушбахт ҳастем ки падари мо ҳаст дар болои сари мо. бародарон, ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. асло дасти камро набинед. асло дар зиндагӣ ғамро набинед.
ҳамеша бо ҳам меҳрубон бошед. мега ки зан агар оташ намебуд хом мемондем мо, норасида бодае дар ҷом мемондем. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. аллоҳ мададгоратон бошад. хайр, то суханҳои дигар мо бо шумо ҳастем ва худованд шуморо нигаҳбон бошад.